салом дӯстон, дар рӯзи дуюми баргузории бозиҳои даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо боз ду рақобат баргузор шуданд. Интер дар майдони худ Ливерпулро қабул кард ва Ред Булл Залцбург бошад бо Бавария вориди майдони рақобат шуданд. Бозии асосӣ албатта миёни дастаҳои Интер ва Ливерпул буд, аммо дар дидори дуюм ҳангома рӯй дод. Бавария дар плей-офф бар муқобили дастаи нави сеюм ба мушкилӣ рӯбарӯ гардид ва танҳо дар дақиқаи охир аз мағлубият раҳо ёфт. Биёед пурратар дар бораи ин бозиҳо суҳбат кунем. дӯстон, чунанана пас аз Лигаи Чемпионҳо рақобатҳои Лигаи Аврупо баргузор мегарданд ва барои шавқовар кардани тамошои онҳо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода кунед, зеро он ҷо коэффициентҳои баланд пешниҳод мегарданд. Дар ояд регистратсия кунед ва истифодаи промокоди AMG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Интер дар мавсими ҷорӣ дастаи бисёр хуб аст, аммо Ливерпул куллан дар сатҳи дигар қарор дорад. Истодагарии Интерро дар бозиҳои гурӯҳӣ махсусан бар муқобили Реал мушоҳида кардан мумкин буд, вале нерадзориҳо аз Реал шикаст хӯрд ва Ливерпул бошад аз дастаи шаҳри Мадрид қавитар аст ва аммо хатти дифои Интер яке аз беҳтаринҳо дар Аврупост. Хуллас пеш аз бозӣ интизор мерафт ки барои Ливерпул мушкилӣ пеш меояд, вале мерсайдиҳо шикаст намехӯранд. Набудани Николо Барелла кори миланиҳоро боз душвор намуд. Дар қисми аввали бозӣ мушоҳида шуд ки Симеоне Инзаги ба ин рақобат воқеан тайёрии ҷиддӣ дидааст. Ба қавли баъзе коршиносони ин бозӣ дар иҷрои Интер дар тамоми мавсими ҷорӣ аз беҳтаринҳо буд. То ин дам новобаста ба пешсафиашон дар серия А чунин бозии боҷуръатона ва бебукона дар иҷрои шогирдони Инзаги дида намешуд. Нерадзориҳо прессинги инфиродиро истифода карданд ва шогирдони Клопро дар қисми якуми бозӣ ҷунбида намонданд ва аммо ҳамлагарони даста Ҷеко ва Мартинес кори асосиро накарданд, яъне аз дифоъгарон пеш нагузаштанд. беҳуда Ван Дейк беҳтарин бозингари дидор эътироф нашуд. Ливерпул дар мавсими ҷорӣ силои бисёр хавфноке дорад. Ин албатта вазъиятҳои стандартӣ мебошад. Бо тағйирот дар ҳайат Юрген Клоп рафти бозиро куллан дигар намуд. Бо баромадани Хендерсон мерсайдиҳо тӯбро бештар идора мекарданду Фирмино бошад прессинги сатҳи олӣ мекард. ҳардуи гол аз стандарт зада шуданд. Сараввал Боби Фирмино тӯбро ба дарвозаи Ханданович равон сохт. Баъд аз шанбе бошад Муҳаммад Салоҳ ҳисобро афзун кард. Ливерпул бозиро дар 15 дақиқаи охир куллан ранги дигар бахшид. Дар Сан-Сиро мерсайдиҳо бо ҳисоби 2-0 дастболо шуда корро то андозае ҳал карданд. Энфилд қалъаи дастнорас аст, аммо миланиҳо ҷаҳду талош хоҳанд кард. Акнун дар мавсими ҷорӣ Ливерпул дар 7 бозии Лигаи Чемпионҳо 7 ғалаба дорад. Метавон онҳоро фаворит гуфт? Имконияти онҳоро чӣ гуна баҳо медиҳед дӯстон? Дар баробари ПСЖ ва Сити шогирдони Клоп ҳам барои кубоки гӯшлаққа даъвогар ҳастанд? Мо фикру ақидаи шуморо интизор ҳастем. бозии дигар байни дастаҳои РБ Залцбург ва Бавария сурат гирифт. футболбозони РБ дар майдони худ бозӣ мекарданд ва собит намуданд ки беҳуда то даври яккашниҳоӣ наомаданд. ин максимуми онҳо набуда, кӯшиши ба даври чаҳорякниҳоӣ баромаданро хоҳанд кард. бозиро мизбонон бисёр фаъолона оғоз карда дар дақиқаи 21 адаму ҳисобро кушод. Залцбург ба ғалабаи худ хеле наздик буд, вале дар дақиқаи 90 Коман ҳисобро баробар кард. хотиррасон мекунем ки голи дар сафарзада акнун ягон маъно надорад. дар Алианс Арена дастаҳо бозиро аз сари нав оғоз мекунанд. вақтҳои охир кори Бавария омад накарда истодааст. шогирдони Нагелсман аз дастаҳои заифи Олмон ба дарвозаи худ голи зиёд сар медиҳад. барои мисол дастаи Бохум 4 гол ба дарвозаи мюнхениҳо ворид намуд. барои ба назму тартиб даровардани хатти дифоъ Бавария 2 ҳафта вақт дорад. танҳо 1 сол пеш дар Милан ҳама мехостанд Рафаэл Леао фурӯхта шавад. ҳеҷ кас ба ӯ бовар надошт ва бӯи умед аз ӯ кам ба машом меомад. вале акнун ҳамаи чиз куллан тағйир ёфтааст. дигар ҳеҷ кас намехоҳад ки ҳамлагари ҷавони португалиро аз даст бидиҳад. Малдини ва дигар роҳбарони Милан дар ҳамин шабу рӯзҳо кӯшиш мекунанд ки шаҳрномаи Леао тамдид карда шавад. онҳо мақсад доранд ки Рафаэл то соли 2026 бо Милан қарордод бандад. масъалаи аъзам асосӣ барои расонироҳо маҳз ҳамин аст. то равзанаи трансферии тобистона ин суол бояд посухи худро пайдо кунад. гап сари он меравад ки дар фасли хариду фурӯши зимистона якчанд даста ба ҳамлагари португалӣ мароғ зоҳир намуданд. Атлетико, Борусия, Арсенал, Манчестер Сити ва Ньюкасл аз тоифаи чунин бошгоҳҳо гуфта мешаванд. аз байни ҳамаи ин дастаҳо айни ҳол дар пойгаи ҷалби футболбози 22 сола пешсаф дастаи Арсенал ба чашм мерасад.
ба Артета ҳамлагари ҷавон тезсуръат ва техникаи олӣ дошта лозим аст. Шумораи чунин ҳуҷумкунандаҳо он қадар зиёд нест. Мбаппе аст ки Арсенал яқин иштиҳояшро қонеъ намекунад ва худи ӯ ҳам ба сафи лондониҳо нахоҳад омад. Ҳамин нуқтаро метавон дар бораи Холланд ҳам гуфт. Лео мемонад ки метавонад ҳайати лондониҳоро хеле қавӣ гардонад. Ҳамаи ин дар ҳолест ки барои расонириҳо Рафаэл Лео футболбози калидӣ маҳсуб мешавад ва онҳо бо тамоми роҳҳо кӯшиши нигоҳ доштани ӯро хоҳанд кард. Инҷо як гапи дигар ҳам ҳаст. Худи футболбоз бо суд проблемаҳои калон дорад ва тақрибан 16.5 миллион евро қарздор аст. Агар миланиҳо аз ҷиҳати молиявӣ дар ин масъала ба ӯ кӯмак накунанд, пас ҳамлагари 22-сола метавонад ба қарори тарки Милан ояд. фазои дохилии дастаи Манчестер Юнайтед хеле бад гуфта мешавад. Тибқи хабарҳои нав дар МЮ гурӯҳҳои алоҳида пайдо шудаанд. Аз ҳама хавфнокашон гурӯҳи Роналдо арзёбӣ мегардад. Гӯё ӯ ва ҳамаслаконаш мақсад доранд ки дар утоқи либосивазкунӣ роҳбар бошанд. Маълум нест ки ҳамроҳони Роналдо киҳоянд, аммо метавон пай бурд ки бо эҳтимоли зиёд инҳо ҳамватанонашон Фернандеш ва Далот мебошад. Аз ҳама норозии бозингари дастаи шаҳри Манчестер Харри Магвайр ва Маркус Решфорд мебошанд. гуфта мешавад ки бо онҳо умуман писанд нест ки Роналдо ҳамаи чизро мехоҳад таҳти назорати худ қарор бидиҳад. Агар ин тавр бошад, пас ҳамин Магвайр бояд ба эталони хатти дифоъ табдил ёбаду Решфорд фурсатҳои 100% голзаниро истифода кунад. Дар ин ҳолат онҳо ҳақ хоҳанд дошт ки кадом як арзу шикоятеро ба тарафи Криштиано равон созанд. Рон дар умраш ба бисёр чизҳо ноил гаштааст. Ба ҳар ҳол ӯ ҳақ дорад ки кӯшиши таҳти контроли худ қарор додани МЮро кунад. Лекин барои ӯ ҳам лозим аст ки пеш аз ҳама дар Манчестер беҳтарин футболбоз шавад. Айни ҳол ӯ шояд дар сегона набошад. Онҷо Дехея, Бруно ва Погба номзадон ҳастанд. Гуфта мешавад ки вазъият хеле муташанниж аст ва кор метавонад то он ҳадде расад ки дар утоқи либосивазкунии даста ҳақорату мушзанӣ рӯй диҳад. ба ҳамин тавон дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.